Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстоне ки то ин дам маро интизор буданд. Дар ҳақиқат худо он миллатро сарварӣ медиҳад, ки тақдирашро ба дасти хеш менависад. Яъне тақдирашро худ ҳал мекунад, на ин ки ба умеди як касони сеюм мешавад. Инак имрӯз шурӯъ мекунем пахши мустақими имрӯзаро. Суолҳо хеле умедворам, ки суолҳо бисёранд ва умедворам, ки бисёр ба имрӯз бисёртар ба суолҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт. Камтар фикр мекунам ба суолҳое ки дар зери дар комментҳо нависта буданд дӯстон, ба он суолҳо ҷавоб медиҳам ва пас аз он мегузарем ба зангҳои телефонӣ. марҳамат карда чӣ кардан гиред шумо? суолҳои худро навиштан гиред. Ман агар он ин 11 комменте ки омадааст, ба ҳамин комментҳои шумо ман ҷавоб медиҳам ва худо насиб карда бошад мегузарем ба саволҳои суолу ҷавобҳо ки тариқи зангҳои ватсапии шумо мешавад. махсус ман ватсапро мондам, ки аз тамоми кунҷу канор дӯстон занг зананд ва ба суолҳои худ ҷавоби худро бигиранд ва кӯшиш мекунам, ки ба ҳамаи суолҳои шумо имрӯз ман ҷавоб диҳам. Альфа Пр навистаанд, ки ассалому алайкум бахтовар, барои Тоҷикистон рафтан справкаи ковид дар кор мешавад ё не? Бародарони азиз, бисёрӣ ҳамон аз авиакомпания ки шуморо мебарад, дар он муроҷиат кунед. Хубтару беҳтараш аз онҳо фаҳмед. Баъзе авиакомпанияҳо мешаванд, ки ковид талаб мекунанд, баъзеи дигарашон ковидро талаб намекунанд. Лекин ҳарчанде ки мо дида истодаем, рӯзҳои охир, вақтҳои охир, ҳатто гӯем ки солҳои охирам гӯем иштибоҳ намекунем, ҳамаи компанияҳо аз шумо вақте ки ба Тоҷикистон сафар мекунед ковид талаб мекунанд. ба ҳар ҳол ба авиакомпания занг занед ва пурсон шавед аз он ҷо. Валиҷон салом, ман патенти Челябинск дорам. Рӯзи 19 ЗАГС бояд кунам барои паспорт кардан. баъди ЗАГС Москва коркунӣ рафтаниям. Патент 28 бояд супорам. Чӣ кор бояд кунам? Москвада аз нав патент кунам барои РВП супордан. Ҳеҷ гап намешуда бошад ё не? валиҷони азиз, дӯсти азиз, шумо дар куҷое ки РВП мекунед, бояд ки дар ҳамон регион бояд ки истед. Дар куҷое ки ҳамон ҳамсари шумо, ҳамсаршавандаи шумо будубош мекунад, шумо ҳам бояд ки як ҷо бо ӯ будубош кунед. Яъне регистратсияи ҳар дуятон дар як ҷо бошад. Шумо агар хоҳед, ки фарқ надорад ЗАГСро дар тамоми гӯшаи дунё, дар тамоми шаҳрҳои Русия ё дар дигар ҷаҳон, тамоми давлатҳои ҷаҳон, ки аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид пазирифта шудааст, ҳамчун давлат шинохта шудааст, шумо метавонед дар тамоми гӯшаи дунё ЗАГС кунед, ҳамон акти никоҳ кунед ва бо он ба РВП месупоред, ба ВНЖ месупоред, фарқ надорад. барои ҳамин шумо агар хоҳед, ки ба ВНЖ супоред, дар ҷое ки иқомат мекунед, дар ояндаю кор мекунед, дар ҳамон ҷо шумо бояд, ки бо ҳамон ҳамсаршавандаатон ЗАГС регистратсия дошта бошед. регистратсияи ҳар дуятон як ҷо бошад. ин оформление ё переоформление ё патента аз дигар регион гирифтан ягон мушкилие надорад. дар куҷое ки хоҳед шумо патент мегиред, дар куҷое ки хоҳед патент месупоред. хосравона салом акаи бахтовар, ман донишҷӯям ака. дар курси чорум, яъне охирон таҳсил мекунам. Чӣ тавр квота гирем ё ки РВП? Форма обучения очно заочно. хусравона фарқ надорад чӣ тавр мегиред. муҳим ин аст, ки шумо дар донишгоҳе ки таҳсил мекунед, донишгоҳи давлатӣ аст.
донишгоҳи давлатӣ аст ва аккредитатсияи давлатӣ дорад. Шумо меред аккредитатсия мегиред, ҳамун литсензия мегӯянд, литсензияи донишгоҳатонро мегиред, дар ҷои иқомаи кардагиатон мебаред ба РВП месупуред. Фақат пас аз гирифтани диплом, маълумоти олӣ ё олинопурра ё миёна. ҳилолиддин Иброҳимов: акаи бахтиёр, ман хона дорам, писарам ҳаминҷа ба таваллуд шудагӣ, метрикаш русӣ, метавонам гражданса кардам? Пешакӣ ҳазор раҳмат. Бародари азиз Ҳилолиддин Иброҳимов, шумо наметавонед ки хона доштан ин маънии онро надорад ки ба шумо шаҳрвандӣ медиҳанд. Барои ҳамин худатон аввал метавонед ки ба квота супуред. Квота ки ба шумо дода шуд, ба оҳиста оҳиста ВНЖ мегиред. ВНЖ ки гирифтед, ВНЖҳо муҳлаташ дароз карда шудагӣ аст ва шумо метавонед ки ба ҳамон фарзандони худ ба ВНЖ карда диҳед. ВНЖ ки шуд, ВНЖ ҳам қариб мисли паспорт шудагӣ аст. Фақат шумо гадавои отчёт месупуред, халос. Фемили имя: ассалому алайкум акаи бахтовар, патенти регистратсияам 02/12/2021 тамом мешавад. Ман метавонам регистратсия карда патент супорам ё граница гузаштан мумкин? Айни замон шумо граница нагузашта ҳам метавонед ки агар буду бошти шумо қонунӣ бошад, яъне запрет депортатсия надошта бошед, регистратсия дошта бошед, шумо метавонед ки ба патенти нав супоред. Шумо тақрибан 12 тамом шавад, агар ягон нигоҳ кунед ки регистратсияи шумо 1 моҳ нагузашта, яъне 1 моҳ мемонад ку аз ҳамун нагузашта шумо ба патент супоред. бародарон, шумо дар чат нанависед, зеро ки шумо вақте ки дар чат менависед вай хеле гирон мешаваду мемурад чат. Мемурад, ман хондан ҳатто успед намекунам. ҳозир ман зангҳои телефонӣ қабул мекунам, ҳозир ҳаминро тамом карда шавам, ҳамаашро хонда шавам. Зангҳои телефонӣ худо насиб карда бошад боз қабул мекунем ва дар он ҷо шумо метавонед ки занг занед ва суолҳои худ ҷавоб бигиред. Тоҷикон Про: салом, ман переселени через ВНЖ супурданӣ баъди 2 моҳ мебарояд. Баъд метавонам гражданства супурам ва баъди чанд моҳ мебарояд гражданства? Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз ё хоҳари азиз Тоҷикон Про, шумо вақте ки месупуред аз 3 моҳ то 6 моҳа муҳлат ҳаст, мекашад. Метавонанд ки ҳатто тестарам карда диҳанд, аммо агар ҷое ки месупуред одамаш камтар бошад, агар зудтар мешавад. Агар одамаш бисёртар бошад, агар камтар, дертар мешавад. Муллоев Саша: салом, масъалаи Иззат Амон чӣ шуд? Бародари азиз Муллоев Саша, устод айни замон паси панҷара мебошанд, дар СИЗО қарор доранд ва он ҳукме ки суди поён баровардагӣ буд ба суди болоӣ обжалovat карданд, аммо жалоба карданд. Бояд ки то охири сол худо насиб карда бошад ҳаллу фасл шавад қазияи он кас ва агар ин суд ҳам бекор кунад ё ки ҳамон безизменени монад, агар бекор кунад, агар озод мешаванд, агар ки безизменени монад, агар ҳамон 9 сол дар паси панҷара мемонанд. Ба ҳар ҳол дуогӯ бошед. Аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам, бародарон, ба раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон нависед ва хоҳиши озодии устод Иззат Амонро кунед, то ки ҳарчи зудтар озод шаванд ва баъзеҳо фикр накунанд ки мисол он кас аз дилҳои мардум баромадагӣ ҳастанд. Албатта дар ҳама ҷо менависанд, дар куҷое ки набинам мардум маро пурсон мешаванд ки устод Иззат Амон чӣ шуданд, чӣ гап шуданд. Агар он кас ягон одами бад мебуданд ё одами ягон фиребгар мебуданд ё қаллоб мебуданд, он қадар дар дилҳои мардум он кас ҷо намешуданд. барои ҳамин хеле умедворам ки дуо мекунед, дар намозҳои худ дуо мекунед ва раиси ҷумҳур менависед ки то ки
аф ки барои ҳамагон аст, пеши қонун ки ҳама баробар аст, раиси ҷумҳур инро як бори дигар дида бароянд ё ки як назар афкананд ки то қонуни аф барои устод Иззат Амон амалӣ гардад. Наврӯз Шанаров номери WhatsApp чанд ака навистагӣ. Номерҳои WhatsApp ҳозир шумо дар ҳамин экранҳои худ дар сарлавҳаи ҳамин прямой эфир навистагӣ ҳастанд. +7 926 289 0405. шумо метавонед ки дар тамос бошед. ҳозир сар мекунем. Мансур Садриддинович ҳам ҳамхелӣ навистаанд ки номерҳои WhatsApp-и шумо чанд гуфта. ҳозир инак ман WhatsApp-и худро гирон мекунам ва шурӯъ мекунем ба зангҳои телефонӣ. Фақат аллакай 16 пропущение шудааст. ҳозир ман нав гирон кардам. шумо метавонед ки занг занед бародарон. зангҳои ман ана занги аввалро мо мебардорем ва мешунавем. алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Шуда как ахвал хуби? Шукр. Ака савол доштам. Боша. Ака ма гражданин Россияям. Хай. Фамилия надорам. Хай. Чӣ фамилия надорад? Ягон зодае? Не, абсолютно фамилия надорам. Хай. мехоҳам ки фамилия кунам. Бе фамилия ҳатто сим-карта оформит канам метавонам. Не, мешавад ки шумо мутобиқи қонунгузории Русия шумо метавонед ки фамилия кунед ба худатон. амин мешавад карда турист. бале мешавад. бе Тоҷикистон рафтан бе чӣ мешавад ки дамиҷа бикунӣ. бале. амиро чӣ хел кардам мумкин мегуфтен? шумо через ЗАГС муроҷиат кунед, онҷо ҳамаи протседураша ба шумо мефаҳмонанд. То есть шиданаш мумкин аст, шарт нест Тоҷикистон рафтан айсар кардан? Не, дар ҳамҷа шиданаш мумкин аст. майли ака азорамон. майли, худоҳафиз. хоб. алло. лавай. салому алейкум ака Бахтиёр. ва алейкум ассалом. ака Бахтиёр, чӣ пурсмани запрет доим дар Москва гашта издем, ҳамин муҳлат мегзара ё не? мегзарад. мегзара? бале. ва як чизи ака пурсемад, ягон амнистия намешавад ба хариби? амнистия шуда гузашт, вале акнун ҳамина бояд ки эълон кунам. барои мо статьяи 27-11 барои статья 11 надидам, рости 12, 13, 14 ро дидам. 12, 13, 14, 27 ба дидам, 26, 4 و 8. ҳам хеле каш 5 сола. 5 сола хулиганӣ кардагиед да? ин бе хулиган кардаги нестам, ҳам хеле задагӣ, ман бе прописка будагӣ нам хеле задагӣ. Не, вай ҳам хеле намезанам. шумо даст мемонед, дар куҷое ки бошад як имзо мемонед, тамом рафтед, намехонед айби худатон. ин дамиси ғалтагӣ нест ака? Не. хуб, азор омад. майли, саломат бошед. алло. ва алейкум ассалом. баландтар гап занед, дар телефон гап занед бародар, овозатон аз ким куҷо омада истодааст? лабай гап занед. мегӯям як савол доштам, агар ҳозир ман мисолам запрет дорам, чанд баъдаи 6 моҳ паспортша мегирад, паспорт сифша. агар то пеш запрет қисми чанд кати? запрет қисми чанд кати? пункт 11 час 1 статья 27.
اگر چه تو پیش گرفتن پاسپورتی اوچما مرا با قپن دیپول بزنم تاجیکستان روی کننده همه را با ویکاده میشه و یا که اوجه نمیشه دیگه. نه بینیده اگر مادرتان پیش از دیپورت گیرانگر شانسی کلان دارد. اگر پس از دیپورت گیرانگر قریبی شانس ندارد. ممکن که در ورخوانی سود حل شود. نه که تو ورخوانی سود رفتن خیلی زحمت کشیدن در کار. حاجی که زپرت دارم شانس چایم بسیار تره. شانس شما یگان بسیاری و کمی ندارد. شما مادرتان حتی گیرانگر اینا هم زپرت شما هم کدی فقط ورخوانی سود نکند. اگر من ندیدم که این سودای پایانی کرده باشم. مالش باشد. لابای سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر بختیوار میخواستم از شما یک وی پرسیم یک چیزا درباره همین گرجدانست باشد. سوال ما اینچنین است یکمین برادر وقتی که شما زاکس میکنید همین قطعی اویلتون گراجمین روسیه زاکس میکنید وقتی که شما زاکلچینی پرک دستتون میگیرید آیا تو مهلت همون زاکلچینی پرک شما مثال گرفته رفته پدوات کردنتونه تو پدوات کردنتون گراجدانس در همون حالت بعد از زاکس شما آیا میتونن که مثال ضبط ایدمونن یا که یکون برای همین خیل یکون چی کردن میتونن یا که نه همه کار کرده میتونم. تا اون حالتی که شما پدوات نکنید گراجدانس به طور می تا اون حالتی که شما گراجدانس به دست نگیرید. فهمو. دومین سوال اگر بخشش به معلوم باشد اگر وقتی که شما زاکلچینی برک میگیرید شما پس از گرفتن مثال بعد از 3 روز یا 4 روز یا 5 روز یا 10 روز رفته پدوات کرده میتونید یا که باید یک مهلت وقت گذره؟ نه شما میتونید همین روز گرفتید میتونید که همین روز سپارید. فهمو. رحمتی کلام. ماله آباد باشه. لابای سلام علیکم. و علیکم السلام. اوکی بختیوار همین ساعت 18-20 کتی همین سشتگه کنشدگه 18-20 کتی نه برابر 18-20 خشتگه نیست نه اوکی بختیوار شگه پرسن تا 18-20 اگر چی در آمده باشد مثال همچون یک تا 18-20 و یک تا دیگه مثال 18-8 قسمی 3 داشته باشد پروست اشتراف 2 اشتراف داشته باشد و قسمی 4 کتی شما محکم کردگی باشد اگر با امنیستی غلطی دید اگر خودی 18-20 باشد اگر یکان کار کرده نمیشه. اوکی بختیوار اشتراف کردن اشتراف کردن کارو چی سروکش گذاشت نسپردیم کارا سودیه 6000 کرد اشتراف سودیه 6000 کرد برای چی که اشتراف نگه سروکش گذاشت نسپردیم 6000 کرد و ویزا را محکم کردن با اون 18-20 کردن نه скорее всего 18-20 چی 18-20 برای همون قسمی 4 کتی شما موندگیان 2 اشتراف ادمنستراتیونی کرده در اون برای 2 اشتراف ادمنستراتیونی کردنتون 26 قسمی 4 کتی ازا چی اوش دگنی ساکر غلط دگنی سه میسیده نه این هم نیست قسمی 4 خودی قسمی 4 کتی مونده باشن اگر از 18-20 تکیه کرده با قسمی 4 کتی مونده باشن اگر امنیستی با غلطی دید اگر خودی همون 18-20 کتی مونده باشن اگر امنیستی با نمی غلطی دید نه که این скорее всего از اون شما قسمی 4 کتی موندگی هم فدرální закон 114-26 پونکت 1 پد پونکت 4 کتی شما محکم کردگی هستن. فهمو. از اون رحمت اکرم. ماله سلامت باشه. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. اکر بختیوار سازی خوبه؟ زنده باشه. یک سوال داریم. یه برادرمون در تاجیکستان ویزش محکم کرده که درجه فرزند داره یک دخترچه داره. شما میتونید همون نقشه که
духтарча визаша қисми чанд кати маҳкам кардагиам? ҳамиша намедонам вай такси кор мекард маҳкам қисми 4 кати бошадагар ва аллакай мумкин кушода бошанд. барои тоҷикистон рафт фаиз омадан дар граница намонданаш қай буд ин кор? 1-2 сол шудаг 3 сола маҳкам кардан 2 сол пеш вай 2 сол пеш бошадагар ва аллакай кимкайҳо кушода шудагиам. не чанд бор проверка кардем меган маҳкам проверка тариқи ки кардед? посреднико кардед? ҳам хеле кемуси 3-4 маротиба проверка кардем хачам дар тоҷикистон проверка карда эҷерам через посреднико проверка кардем навай скорее кушода шудаги бародар ҳозир кушода шудаги қисми 4 кати бошадагар бо 2 сол гузашта бошадагар кушода шуда. қисмаша намедонем қисми чандая. шумо ба WhatsApp нависта монед агар WhatsApp инҷа набошад агар шумо дар фейсбуки ман дар ягон комментария нависед ки дар личка ҷавоб те ман ҷавоб метиҳам ба онҷо навис мекунем мебинем ки чӣ гап шудаги аст. хоб раҳмати калом ордар майли зинда бош. лабай алло алло салому алейкум. ва алейкум ассалом. салому алейкум. ва алейкум ассалом. ака савол дорам ами 5 сол пеш додари ман депортация кардан сари суд қатӣ авай 2,5 штраф караги будам авай ози ҳуиш агар визаш биёяд патен кара метавонад он яки штрафаша супурда бошад агар баъзе вақт агар штрафаша насупурда бошад агар дар он ҷо эътибор метиҳанд мегӯянд ки штрафи ту супурдагӣ нест патенташа наметиҳанд. не штраф супурдагӣ нест штраф насупурда будем штрафаша супура хоғозои ва якҷо меёбем ба мо коғазои ва якҷое ки штраф карда буданд ҳамонҷо равед як таи дигар коғазаша метиҳанд мебаред гирифт тамом. бале биёяд рост ҳамон суд равад гӯяд ки ман коғазаша гум кардагӣ будам ҳамон штрафа. баъд бисёрӣ дар зери ҳамон чӣ менависанд дар зери ҳамон постановлени суд ҳам навистагӣ аст ки штрафа дар кадом шод гузаронед ҳамхеле ҳам кунад мешавад банк меред худаш мефаҳмад. майли зинда бошед. алло салому алейкум. ва алейкум ассалом. мухтоварсозӣ хубӣ? ташаккур. ака як савол доштем. хоб ака мора як штраф кардан штрафа наспурдем барои Москва перчатка 5000 буд штраф судебный пристав шид ва баъд споридем короче картамон снимат канзле банк 6000 дим буда вай кадан регистрация дан базада набуд штраф кардан ура хай ҷош таспурдем аммо хона равем бим виза маҳкам мешта боша намешта и дюмбура кай карда будам дюмбура ами общий короче уша снимат кардан дюмбура 2 моҳ пеш буд 2 моҳ пеш буд фикр намекунам ки шумо запрет мемонам ба ҳазур рафта биёед охи барои чӣ ки дуюм штрафе ки кардед дар ҳамон мутобиқи фармони 364 дар ҳамон замон шумо ба чӣ намемонанд запрет ё выдворение намекунанд то 30 карда бошед агар штрафа бошад. мигратсион кӯему пеша 2 сол пеш омадагем вай чӣ мешта бошад патен обуд шавада нои год мекава бошем патен намекарда не акнун агар хоҳед ки патент кунам ҳозир хоҳед ки мисол нарафта патент кунед ҳамон регистратсияи ҳозира ки патент карда метавонед вақте ки шумо патент мегиред ҳамон патенте ки гирифтед будубошти шумоя дароз мекунад тибқи қонунгузори Русия. акаҷон алло нигаҳбон бошад барои кошмода худоҳофиз ман зинда бошад. алло салому алейкум. ва алейкум ассалом. акай бахтиёр созем хубе? ташаккур. акай бахтиёр як ду савол доштум якум саволам ин аст ки як 2 сол пеш запрет монда будам хай ном фамилия айдиш кардем омадем ҳозир дар Россия кор дорем бу амнистия ғалат дидам меган сайти МВД бароварест посреднико меган тоза гапи посреднико дурусттар
میتونم از پاتنت بردم به همین نام فهمیدین اولش کردم دیگه. نام کتی میتونه تو به هر حال احتیاط شده سپرد که اگر یک مثال اهمیت ما نداره. زمین ایمی فامیلیا گراندگیو در دستم هست. وای کشودگی باشد اگر فامیلی کهنه‌تون کشودگی باشد اگر روید سپرد و در هر کس گفته نگرید. خیلی توکل به خدا. خیلی بسیار آدم‌ها سپردن که پاتنت گرفتن. فهمم. خوب رحمت. تشکر. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. اگر سوال داشتم او را جوابش نفهمیده؟ باشه. من برای گراجانسا کردم و وای کردیم فامیلی من پروسو خلق گذاشتگه و چم نظر رو همین ده بردیم در کمتون سپردیم میگه فامیلیاتون دیگه خیلی همین را اون روش هسته؟ نه در کی گراجانسا میکند شما یا مادرتون؟ مادر را سپردنی هم نفهمدم. شما گراجانین روسیه هستید بله همین طرف؟ الو. برادر عزیز اگر شما مرا تماشا داشته باشید اگر ببینید شما شهروندی روسیه را دارید شما например ешонқулов модаратон назарова این معنای آن را ندارد که با مادر شما گراجانسا дода намешавад کسی گفته است نامعقول کرده است زیرا که در همون свидетельство о рождении همون شهادتنامه تولد شما مادرتون назарова آمدگی هستند این هر فامیله یک خیل بودن یا یک کس زاده باشد یک کس یو باشد یک کس آف باشد این معنای отказ کردن گراجانسا رو ندارد. الو. و علیکم السلام. در چه صورت یک سوال داشتم سوال جواب میداده باشه. من 3 سال میشه که پاتنت سپردم میتونم در گراجانسا سپردم نه به استانوفکا پاتنت سپردم نه پاتنت سپردن این معنای آن را ندارد که به شما گراجانسا کرده می شود. خوبترش یک زاکس کنید یا پرسیلینی سپرید طریق تاجیکستان کتی یا یگانجا خانه تمام کنید معلومات کتی می سپرده میتونید. ما در مسکو شما میتوانید که هر اولی ماه روید یک заявление نوشتن گرید یکی گفتی روسو که پراکاتی در میگراسیون سنتر سمس عریضه نوشتن در کن در همون ساخروا همون ساخروا در آخر بله برای من که کاری ما اصلا نیستن مقصد من سال میشه پادریات پاتنت سپردم به استانوفکا باشه من میتونم که مقصد ای پریچلینی کدام در فمیتا سپردن در کلتا اوچه در اونجا میرید заявление менویسید part of تمام بعد دیده میبرویم заявление شما رو چنی هست یا ماه پس سپردن در کل هر ماه سپردن گرید هم خیلی 2 ماه پس جوابش گرفتن میگیرید یک کس 21 بار سپرید باید گیرید ای خیلی نمیشوند در گراجانسا مقصد چه کوئی پتنی سیستوله سپردگی در بری نه فهمو تشکری زیاد اکا بله خدا حفظتان کنه. الو. السلام علیکم. و علیکم السلام. ممکن یک چی پرسیم؟ باشه. کدام هم статья هم میشه برای تگی؟ статьяи 26 федеральный закон 114 қисми 1 подпункти 4 подпункти 8 статьяи 27 114 пункти 1 пункти 1 подпункти 12 13 14 ولی من 26 27 نشد غلط دیگه ها 26 27 نمیشه خیلی статья
26 27 نستگی. شما واتساپی ما با ارسال کردم اونید من نصیب باشد میبینم بابا شما جواب میدید. خب مالا. الو. بابا. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام. اکا ما RVP دارم. خیلی. با RVP میتونم از سراز در VNG سپاریدم. پس از 8 ماه. همون داتا ویدا چی ببینید از روی داتا ویدا چی پس از 8 ماه میسپره. با زاکس هم به RVP پروستا با زاکس در VNG. نه نگاه کنید اگر شما RVP داشت اول باید ما RVP ندارم ما زاکس کردگیم تو. نه زاکس کردگی باشه طریق زاکس اول VNG میسپره. RVP تو اسم میسپره. به RVP نمیشه ما در VNG. اکا بعد این ما VNG RVP را بگیرم خونه برام سراز میشه و تاجیکستان برام. RVP گیره دو رجیستراسیا کنید پس از آن روید میشه. ما در رجیستراسیا ما گرانیسا پیرسیکار کنم ای باز دانی نمیره وای میستم خیلی. اگر پستایانی باشد اگر میستد اگر که خیلی کاغذی باشد اگر میروه. در اوچود مانم برام میشه و خیلی در خونه همون. بله. مال رحمت اکا. مال. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. اکا جان من سوال داشتم. من پاسپورتم علیش کداگی رفتگی بودم 2 سال گشتم با دپارتاسیا شدم. انا حاضر باشه هر دی پاسپورتم هویت بعد با کدوم هم میتونم برم. آخران پاسپورت کتی بیاید. آخران پاسپورت بله. مثال اگر مشکلی نمیشه وقتی که من اگر کشادگی باشد اگر ده ما حیران که چه 2 سال با کشادیان نکی دپارتاسیا 5 سال میشه. 5 سال شده دپارتاسیا. هوشیدگی شده باشه اگر تمام. بله. هم آخران پاسپورت کتی بیاید. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. اکا وقت واسفازی. اکا وقتا چی پرسم ما اوید یا چی خد شما صحبت میکردم بسیار خوب شده. پرسه. اکا وقتا را اگر در یوتیوب باشه ما دک میتونم روی که ایبدان چیز فیسبوک یا پشکای دیگه هم خیلی شیرگه او شتراف داره کروچی دو شتراف داره برای ماسکه شده شده ای 3 ماه گذشتگی اتش تو او دیپور بودن امی صدقی شیرگی بود امی صدق خوش شیرگی امی صدق خوش شیرگی وای قواز هست دستش میتونه که وای شتراف آوزی بسپوره یا نه سپوره باید سپوره و اگر نسپوره اگر بو میگیرن چی судебní приставо бо маҳкам мекунанд. Бо маҳкам мекунанд? Маҳкам мекунанд ба буромада наметавонад бо. Яке билет мегирад мебаро мегирад ки меқапанд авсу на буромада метавонад аису меқапанд даромада наметавонад ва ин дамобайни обу алоб мемонад. Фаҳмо акаҷон. Метавонад ки ози регистрация кунад? Агар тоза шудагӣ бошад агар метавонаду не ки ягон асоси регистратсия кардан надорад бояд ки пересечение карда биёяд барои пересечение кардан штрафоша спорад пас аз он раваду биёяд. Штрафа биспора мақсад медона ки регистрация кунад? Штрафа меспорад коғазакҳои штрафа дар дастакаш мегирад. Ягон ғайр аз Беларусия ягон давлат парида рафта мебиёяд аз нав ҳама тоза мешавад. Аташ то ози регистрация кунад бефоида. Регистрация намекунанд ози регистрацияи фаршивӣ карда метавонад шавад. барои ки патент гуфт меспорам патентша спурдам патент не рафтам получат кардан надоданаш. ранги машраги буд ака берӯз. вақту ранги машраги буд. Ман да ёд надорам бародарҷон ин қадар одаме ки да ман менависаву мепархояд ҳар яки шумо дар ёд надорам бахшиш. мақсад ки ранги машраги буд. та шумо патент буду мақсад получат карданда ма гуфтан ки те депорт. ям ранги машраги да. Хеле бисёр хе ҳолатҳо мешавад.
Ana barava штраф дошта айру штраф бошад депорта гуфта ин дида проверка кадай тагуя айру штраф запрет мондагиан запреташа кушодаги ҳастанд тамом метрош штрафоша биспора акаҷон штрафоша биспорау да дастакаш гираву рава пересикат карда биёя бара биям мешава иншалло мешавад штрафа спорад бади хубтаруш бади як ҳафтаҳо равад ки ай баъза снимат кунад хоб раҳмат кам алло нигаҳбон худоҳофиз ман алло лабай салом алайкум акаҷон бародарҷон ҳозир якта занг занед як намедунам касе бошад аз тоҷикистон он қадар занг зада истодааст ҳамуна ҷавоб диҳам майли акаҷон мо жидат мекунем як аз тоҷикистон занг зада истодаанд охири рақамҳояшон 76 чандин маротиба занг задам ман рости гап гирифта натонистам агар он кас инҷо бошед агар занг мезадед ман чӣ мекардам инҷо шумо бошед агар ҳозир ман ҷавоб метавонам ина занг задам алло салому алайкум ака ва алайкум ассалом акаҷон бахшиш чӣ номери тоҷикистоне мо дар Россия қарор дорем ба ҳурмати номери тоҷикистон гирифтем не ба худо ака Россия даем русия чӣ пурсидани будем хта хоб ма ака як чил русид омадам ба ин Россияра русӣ патент успед накардам музея мира мешава ки мисол баъде ки мисол як моҳ монданда бурем патент биспорем регистратсиятон як моҳ монанда мешавад гуфтанд мешавад гуфтанд ҳозир метонед регистратсиятона бинед ки як моҳи дига монда бошад агар метонед мешавад значи бале патентро мобайни 14 рӯз 20 рӯз метавонам патент гап нест ака худо нигаҳбон худо нигаҳбон алло салом алайкум ва алайкум ассалом бахтиёрҷон як савол тем акаҷон мумкин ай бошад акаҷон рости гап мо шумо як пурсидаги будем иншоалло як гап пурсем хуб акаҷон рости гап акаҷон мо рақаби гап пропискамон дадани базана бромад хай мақсад ки моро акай мақсад дела кардан акаҷон хай баъди дела карданшон моро гуфтан шумо суд аҷдат кунен суд худаш ба шумо занг меданад валло алам қариб ки як моҳ меша аҷдат дорем то ҳол ва ба ҳазур ждат кунед хубтару беҳтараш ҳамин буд ки касе ки ба шумо ҳамин регистратсия карда додагиаст хубтар мешуд ки ақаллан як рӯза мебуд дар ҳамон базаш мемонд агар натонад акаҷон чӣ мешуда бошад натонад агар шумо доғи судӣ мегиред бародар як штраф мекунанд ду депорт намекунад акаҷон не депорт намекунанд баъди доғи судӣ мақсад ягон штраф дига шавад чӣ мешавад баъд худои накарда ва доғи судӣ ки гирифтед уже шумо доғи судӣ нагирифтед як патенти нав карда монед як соли дига кор мекунед доғи судитон 1 сол 2 сол 3 сол пас идов патент мегиред ба охир баъди доғи судӣ дига патент гирифта наметавонад сраза наметиҳанд 1 сол 2 сол наметиҳанд ҳозираш нама патент дорам ҳозираш патентатон чанд қа мондагӣ аст валло алам нав ягон 3 моҳ пеш гирифтагим акаҷон 3 чек дорам маги 3 моҳ хай гардетам патенкати таваккал ба худо акрон пас аз ин дига патент гирифта наметавонам мехел акаҷон намедиҳам патент ҳазор раҳмат акаҷон ду сол патент наметиҳам маҳали обод бошед алло ассалому алайкум ва алайкум ассалом тинҷи бародар бахтиёр ташаккур як савол доштем бародарҷон ҳами вай райони ноҳияи митишида зиндагӣ мекунем документҳо ҳама 100% якҷо запрет низона меган мисли мана митиски ярмарка агар фаҳмидагӣ бошем уҷа митиши баъзе ҷоҳош запретни ҷо аст ки мисол иностранным гражданам только по разрешению фсб ба ҳамина ҳози кор карда истодем хай як мошида инҷа кор карда истодем хай ҳози нақапиданам хай бачаҳои тоҷик мегзарам мисол қирғизо аст ӯзбеко аст мепурсем меган ки ин агда меқапавай мекунад
همین چی ایلوژ یگون ایلوژ هست یا نیست؟ ایلوژ همین است که باید که شما همون کارفرماده شما باید که اجازت گیرد که چون این آدم ها در همینجا کار کرده ایستادن و شما پرویرکه میکنن اگر در یگون از همون استانداردهای خودشان گفته ها گذارید اگر به شما اجازت میدهند اگر نگذارید اگر میگویند که کارفرما رو که خالی کنن این تریتوری رو. رحمت بختیار جان. او بود باشه. بله. الو. الو. لابای. همون پرسیدم بودم اکان. چیه پرسیدنی بوده؟ همون متریسکا مثال فامیلی با کلوبای و پاسپورت گرفتگی نظر و یا ما اینا جواب دادم برادر جان همون ویدیوی ما میبرد داره تماشا کنه و تماشا کنه جواب دادم برادر هیچ گپی ندارد گرفتم میگیرم برای چی که در فامیل در متریکه شما اومدگی است که مادرتون نظر و تمام. الو در روی تماشا کنید بسیار تماس با شما خیلی یک چی است بد است. فهمیدم با خوردم نشه در اون خخر با خودم با باشد ماله الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. اکای بختیار سوزه تنجه. تشکر. اکای بختیار یا سوال داشته وقت و نگیرم. همی 1.5 سال به دکمین گشتیم. های. تاجیکستان رفتیم اومدیم چی کردن پاتن سپوری رفتیم گفتن که شما زپرت 3 ساله داره تا 2024 پاتن ندادن. های. Amira kıcıda praverka kadan metone modami filmi sayda ami masad ki через telefon خدمون میتونه через телефон патент спорда метонед ё чӣ хелен ё запрета проверка проверка запрета проверка карда метонеду бисёри вақт дар онҷо дурӯғ нишон медиҳад. ана ака бахтора ми патент надодану гуфтан ки ами ФМС мегем ку УФС нумкада УМш нумкадаган УВМ управление по вопросам миграции Министерство внутренних дел Российской Федерации. ана унҷо муроҷиат кардем гуфтан ки запрет виза ҳамунҷа метонем мо проверка када. бале бепул мекунанд но проверка ҳамунҷа ягон шинос кати бепул карда мешавад дар он ҷо ҳам бояд ки бепул кунанд. маъзиш раҳмати калон ака эҳтиёт шавед ки агар қапиданашон мумкин ва ё бисёр қадар одамои хуб нестанд ҳамунҷа метонанд ба қапан рӯӣ кунанд. конечно ягон участкои шинос ягон милисии шинос ФМСи шинос ё ягон каси шинос дошта бошад мешавад. фаҳмо раҳмати калон бародар. худо ҳифзатон. алло. лабай. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka baxtvorami як чи ами квота оилаам омадага. Ҳай. Ами ягон қоғоз метиҳам мода ака чи хали кунем амира ё ки ман чи хекам ака. Не қоғоз метиҳам албатта ки видини квота гуфта. қоғоз метиҳам бародарҷон чи шумо чӣ накунед қоғозша мегиред меред документотона ҷамъ мекунед РВП ба супорид тамом. мана ака чи карам навистан ки амир сахра телефон карам гуфтам ки чи кунам вая гирбиё медосмотру на не на танҳо медосмотр бародар шуморо бед қоғозое ки дар кор аст дар он ҷо навишта шудагӣ ҳастанд шумо пурсед мегӯед ки барои РВП через квота какие документы необходимы баъд шумо мегӯед ки ман фалон документое мебиёрӣ ҳамон документое печат мекунед гирифт. ака ами як бор чи хекам ами шуморо ай пеш бинам ака дар фейсбук ҳам нависед иншаалло мебинед. дар ҳамун комментариҳо нависед ман лишка ҷавоб метиҳам мебинед. алло. алло. лабай.
سلام علیکم. و علیکم السلام. اکا یا سوال نه 3 سوال. باشه. سوال یک. ما یا 3 سال شین اومدیم. مرچا. خیر. 3 بار مرا قطعه دیپارتمنت که دیگه اشتراف کردیم. یا 2 بار شاید مس پر اومدیم یا بار دیگه شاید. خیر. سود نبردم. چیکار میشه؟ نمیدونم کدام استفاده ماره. نه سود نبردم. سود بردگان 2 بار شاید سود چیکارش دیگه؟ فروغ دادگان 3 روزی. 2 بار شاید سودا یا بار دیگهش فهمیست بودم. برآمده هیچی نمیشه. برآمده رفتن میگیره و اشترافاتون اسکوره تمام. در راه پرابلم نمیشه. نه خدا خواهد هیچی نمیشه. احتیاط شوید که نه خفان شوید. نه اینجا داکو بگیم که هسته چو سرمکیم در پسیال که ما بعدی در شهرها خواهی بمندم. و یه سوال دیگه کرد. همین موشین که دی توجیکستان رفته میشه یا شپیور نومرای توجیکستان نه یکون راه نداره. ماشین فقط طریق پایز یا طریق اون چیو لاگیستیکا کتی روان کنه میشه. خیلی نمیشه یکون راه نداره. نه نداره. مال سلامت باشه کن. مالش. الو. السلام علیکم. و علیکم السلام. سوزی بختوار جان. تشکر. خدا نگهبانت باشه. همین یک جیان منا همین روز بایش تمام شی رجیستراسیاش. می سویشنالید اومدگیه. خیر. یکمی دکابرده سویشنالید میشه 18 به میدرود. همون چیکو کدا میشه رجیستراسیون رو پراسرو چی میشه کوچه شد چیکو کدام در کار وای کی داورنس بانومی کی یا پدر یا مادرش هست اینجا مادرش نیست داورنس پدر و مادر خیلی قانون آمده خودش داوریت کرده اومدگی کی من داورنس خودش دادگی согласие دادگی بودن согласие ها کو совершеннолетний шудагӣ бошад агар мерад персикат мекунад омад ягон ҷое баъд документ якуми декабрда мешад совершеннолетний ҳозир нашуда як моҳи дигар рози ба совершеннолетний ҳозир кати ки регистратсия карда буданд через почта карданд соҳиби хона қатӣ почта қатӣ ҳозир намекунам ҳамон регистратсияшам фаршӣ будаст соҳиби хона бурдагӣ кардагӣ через почта намекунад хеле сол шуд через почта намекунад хали мумкин ягон регионо кунанд дар ин москваи хеле московская почта нест мумкин ки бай почта набошад ки хе чек дора намедонам ман ҳамона худам ман нафаҳмидам ки барои ҳамун чек дорад чекҳо кати вақташ ба почта кати мекарданд чӣ кор карданд дар курозия фақат ҳамун як ҷои хуб ба мегашт ки ягон кас ғамаш намедод ҳамун якуми декабр ки мешуд мебуромад меомад ягон ҷо рафта меомаду баъд ҳуҷҷатгузорӣ мекард чтобы граница равада бале агар доверенность ба номи ягон каси дигар бошад агар кати ҳамон одам як ҷо регистратсия карда метавонад ё падар ё модараш кати бошад тариқи модар тариқи падар регистратсия карда метавонад хеле худ ба худ регистратсияш тамом шуд агар ва ҳеҷ кас регистратсия карда намедиҳад баъди якуми декабр агар граница равад биёд депорт мешад не депорт намешад то нақапан агар ҳеҷ кас кордор нест баъд ами чӣ гуфтани будам граница мешавад куҷо пересекат карда мешавад бале ғайри беларусия бинед ғайри беларусия як любой ҷо рафта омада метавонад туркия рафта метавонад бале арманистон қазоқистон ҳатто қирғизистон молдова ҳама ҷози кушода меша рафта омада кушода нест ҳавопаймо кушодааст роҳҳои осмонӣ на ҳама ҷо роҳҳои осмонӣ кушодаанд бале худо нигоҳбонтон боша бахтувар ҷон ташаккур апа бача вақт дар паноҳи аллоҳ бошед раҳмат
Маалаш, хоб. Алло. Добрый вечер. Здравствуйте. Так, сейчас я вам объясню сначала ситуацию, а потом я вам задам вопрос, и вы мне должны ответить. Хорошо? Хорошо, постараюсь. Так как на прошлой неделе я вам звонила и просила вас ответить на мои сообщения, вижу, что вы очень серьезный мужчина и не знакомитесь через социальные сети. Это так? Предположим. Так вот, тут у нас собрались 4 очаровательных девушек. Гуля, Зуля, Ноза и Диля. Нам всем нравится ваша разговорная речь. У вас очень красивый таджикский язык. Вы умный. Отвечаете на вопросы. Помогаете Девушка, всем смотрите. решать их проблемы. Девушка, смотрите. Мы сейчас находимся в прямом эфире. Давайте будем говорить только Так по вот. существу. Пока вы мне не дадите свой ответ, я пока вам не задам свой вопрос, я вас буду мучить. Каждый раз буду вам звонить, писать. Алло. Алло, слушаете меня? Алло. Алло. Салом Лаба. алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародарҷон, бисёр вақта нагирем, савол дорем, савол чунин аст. خب من ویز محکم کردن статья 4-26 همین وای амнистия توغری شدگی باشه یا نه؟ амнистия 24 катиш шуд. Агар пас аз 1 октябр карда бошанд, агар ваяша намедонам, оне ки аз ин пешаш шуд. 4 статья 26 ҳаст, ҳам хеле пункт. Бале, бале, дар амнистия ҳаст. чхел бифаҳмем ки мақсад аймо хизмат шидагӣ аст ё ки не? Нигоҳ кунед, ягон участкови шинос дошта бошед, ягон участкови шинос, ягон милисияи шинос, ягон УВМ шинос дошта, ягон посредник шинос дошта бошед, онҳо метавонанд ки кунанд, проверка кунанд. ҳозир рости гап бародарҷон, ман худам дар Тоҷикистон дар мақсад ауҷа ЗАГС пакс дорам ба мақсад Москва дар ба гражданин Россия буд. хоб вақте ки омадам аҷа баъд билет гирифтам, обратно рафтан иштем, гуфтам ки мақсад запрет мондагӣ аст. Причинаш ҳамин хеле штрафи мошин доштан, ҳамои собят платит кардаги Байс ки раиси ок шуда шуд бародара. шуда шудагӣ ҳастан? Бале. савол дига акаҷон, бахшиш зиёд ака дар эфир мардум бисёр нигоҳ дорам, вақта нагирем, як савол дига дорам. вақте ки ман омадам дар РВП кадроват карданам дар кор, ягон патент аввал кардам дар кор ё ки просто регистрация кунам, барам РВП да падават кунам? Чӣ хеле як бори дига? мақсад ман агар ки омадам ба наздикаи агар ҳуште боша, насиб боша, меравам Москва. уҷада ЗАГС дорам, РВП падават карданиам. барои агар фарзанд дошта бошед, бинед бародар, агар фарзанд дошта бошед, агар як бора ВНЖ падават мекунед, агар фақат тариқи ЗАГС бошед, агар аввал РВП, бале, аввал РВП мекунед. лекин ҳар бояд ки дар як ҷо чӣ кунад, чӣ мегӯянд, дар як ҷо бошад, регистратсияи шумо дар як ҷо бошад. қатъиян духтарак як ҷода бошад. бале. баъд то ин равай кардан ман аввал бояд патент падават кунам ё ки патента падават нокарда вай кунам ҳуҷҷатам? хубтараш патент кунед ки баъзе вақт ҳамхеле ҳолат мешавад ки ҳамхеле дароз мекунанд, ин хато вай хато, ин хато ин вай хато, 3 моҳ 4 моҳ мекашад, регистратсиятон просрочи намешавад. раҳмат калом бародар, бахши бародарое ки дар эфиран бахшро гирифтам. Не, ҳеҷ кам не, охи ваёям мефаҳмам. худо нигабон акаҷон, саломат боше. майли, хоб. алло. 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 лабай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом.
برادر امیدوارم خوب هستیم. یک سوال داشتم برادر. یک دختر ما هم دیپورت کردگی 18 سال. اول چی فهمیدم ممکنه که امنیستی غلطی ده یا نه برادر؟ депортация тариқи суд карда ё амнистия ба намеғалтам. тариқи суд шудагӣ намеғалтам. Не. Значит, вай то охира бояд срокша бигзарона баъд биёяд, правильно? бале. амнистия ки депортатсиё ки тариқи суд шудагӣ ҳастанд, то он даме ки ягон қонун қабул накунанд дар бораи аф, қонуни аф тариқи госдума вайҳо намеғалтанд. просто чанд бори ҳамон эълонҳоро фаҳмидем, ҳам чанд та амнистия гуфтанд чанд боро, ҳам хотир гуфтем як мефаҳмидем. Не бародар нест. кадоми суд хатия вай намешавад. Намешавад. майли саломат бошӣ бародар. Обод бошӣ. алло. ва алейкум ассалом. алло. алейкум ассалом. Ако як савол доштам. хоб. Пункти 4.26 114 амнистия шудагӣ ё не? амнистия ва ғалтидагӣ ҳам пункти 4. 104. Акай бурафта имтиҳонаман. шумо аниқ кунед ки ғалтидагӣ ҳастед ё не. агар гуфти русо ки злостни правонарушитель бошед, агар ғалтидагӣ нестед, агар ҳамон қисми 4 кати мисол 500 сум 1000 сум хеле кати бошед, агар ғалтидагӣ ҳастед. Малаш, зинда бош. Алло. алло, салом алейкум абургат. ва алейкум ассалом. ака вақтона чига пурсам та? бошад. бебахшида амҷа короче я бачара короче паспорт шадӣ карда омада буд дар хона. қабиланаша вайш кардан штраф хати буромад ба штраф. ама димбура ба паспорти навшон катагиан епор мегӯ катаги нестам. хеле як бор дигар паспорти нав кати даромада бошад, агар ин аллакай аз рӯи қонун нест, агар қапан агар уголовни дела мегирад, бо болои уголовни дела гирифтан бо депортация мекунанд через спецприёмник меравад. не через суд штраф кардан статья 322 катадаша 322 қисми 2 ин незаконное пересечение государственной границы. анам через суд ҷаримааш 100,000 бурома хона рафт. паспорти худаш 2023 буд мешавад. ба кадомиш мея ба шумо пурсам. ва аллакай фарқ надорад. паспорти нав бо паспорти наваш биёяд, агар бояд ки як справка биёрад ки вай фамилияша Алишкар гуфта. худаш 2023 буд мешавад. но фамилия худаш депортация якум кадагиш. ҳамун якумаш ки хубтараш биёяд. якумаш биям? бале. ай димбура мекадаги нестан шакач? димбура видварӣ нависад, охи бинад, охи видварият кардаги ҳастанд ё не? судя гуфта ки ҳеч када ҳеч намекунад. судя хали гуфташа? накарда бошад бисёр хуб аст. майла казор ама. майли худоистон. алло. ва алейкум ассалом. Я чия пурсидани будам. бошад. МФЦ ба регистрация кардаги будам. хоб. регистрация тамом шуд. хай тамом шуди ки як рӯз мондаги буд. ана дуюм регистрация бу МФЦ кард. ҳамин қонун ба чӣ? МФЦ, бародари азиз, МФЦ дар дарунаш ҳамун УВМ дорад. управление по вопросам миграции. управление по вопросам миграции дар дарунаш дорад. вай аз рӯи қонунӣ мекунад, вай беқонунӣ аз қонун берун кор намекунанд онҳо. акнун дар шумо аку гуфти гапо ки ҳамун ситоратон гарм мондааст, хеле гирифтиян чишма пӯшонда кардаян рафт аст дига.
ай қонун охи вай ба проверка кардем баъза ба ҳаст значит қонунӣ бале хатоги аз тарафи ваё шудагӣ бошадам ки баъза даровардем дар ҳама ҷо гуфта нагардед ки гирифта набурорам раҳмати калон саломат бошед мале худоҳофиз алло ва алайкум ассалом акаҷон нами добораи паспорт гуфтам саволтиам шумо боша паспорт агар печати фаршивӣ дошта боша агар ай тоҷикистон биёян амура аэропорт обратно мегардонанд не обратно намегардонаду неки административни протокол составид мекунад мегира штраф мекунад ҳар як пересечения 2500 штраф мекунад бисёр хубтараш ҳамин ки паспорти нав карда биёяд паспорти нав карда биёяд бале майли раҳмат акаҷон барои муҳсан бародарон хоҳарони азиз охирон ба занги охирон ҷавоб медиҳам ман просто як кор дорам соати 8:30 вохӯрӣ дорам ки бояд ки успеҳ кунам аз ман хафа нашавед иншоалло дуогӯ бошед ҳафтаи оянда боз ба суолҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт алло салому алайкум ва алайкум ассалом шумо насостем нағз шукри худо як савол доштам ами фарзандам дар сургут гражданство дорад ман худам дар москва вид дорам ами ман бояд куҷо рафта регистрация фарзандатон чанд сола аст фарзандатон чанд сола аст фарзандам 42 ягон дар ҷои худатон дар куҷое ки регистратсия доред дар куҷое ки регистратсия доред дар ҳамонҷа кардан гиред бале аз фарзандатон сурати паспорташ лозим паспорти оригиналаш лозим мебиёяду ва метрикаш лозим мебиёяд не ба биометриска чӣ хел доказат мекунад ки шумо падари вай ҳастед худаш дар кор лозим нест ва 18 сола боло вообще лозим нест ман фаҳмидам амакҷон лозим нест фарзандатон лозим нест бале мале худоҳофиз ин кадоме бо лақаби Иззат Амон баромадааст бахтовар ту бузӣ хеле буз ман ҳастам ё ту ҳастӣ ту пушти экран бо як номи дурӯғ баромада мегӯӣ ки буз ҳастӣ охи ту ҳатто бузам поёнтар ҳастӣ чӣ барами шумо худатон ин қадар шарманда мекунед чӣ барам пеши худатон ин қадар гап месозеду гап мезанед як машин ки як кори мардигарӣ нест ки мисол ту бузи хеле ҳамин буз боши ба худо ҳамин прямо эфир ба бурою навис нанавису худат ҳамин ошкор буро гап зан ки ту фалон кор кардӣ песмадон кор кардӣ лекин аз самом деле бузи асосӣ худи ту ҳастӣ ҳам шағол худат ҳастӣ ҳам буз ҳастӣ садқаи гап ҳастӣ аввалаш ки ман хеле одамо ба аҳамият наметиҳам ҳатто он чизе ки кардам иншаалло аз барои худо буд аз барои миллати ман буд ки мисол як чӣ баҳра гиранд аз ман як каме ҳам бошад кӯмак шавад ба онҳо мисол сарсон нашаванд ин одамое ки менависанд ё аз зери арча гурехтагӣ ҳастанд ё ки ҳамхеле як иғвогар ҳастанд ягон ҳамая мисол қонеъ карда намешавад мисол барои ҳамин хелеое ҳатто аҳамият наметем ҳаволошон ба худо он бадие ки шумо мекунед иншаалло ба худи шумо бармегардад он тӯҳмате ки ҳам мекунед бар худи шумо бармегардад бародарон хоҳарони азизам дуогӯ бошед дар ҳаққам дуои нек кунед дар ҳаққи ҳатман дар ҳаққи ман ҳам накунед дар ҳаққи устоди Иззат Амон дуои нек кунед ки ҳарчи зудтар аз паси панҷара халос шаванд озод шаванд ва баргарданд пеши фарзандонашон боқӣ дар амони худо бошед худо ҳифзатон кунад то рӯзи душанбеи оянда